нисбат ба дарёфт намудани ҷои кор барои ҳафсар барои чунин масъалае гӯем ки ҷой доштани ҳолатҳои зӯроварӣ ҳам ҳаст. ҳама ҳолат ҳамин вале برای ما شخصان بسیار عزیز عدالت رحمانова депутат فقط مردها گناه دارند. چقدر مرد گناه دارند، چقدر زن گناه دارند. در کدیگ اویلا یکنیکویی اموری در کن. بدونیم که اکثر مردها 2, 3, 4 زن دارند. خیلی تو بکای ما масъалаи шумораи ҷинояте ки занон содир кардаанд гуфтани ҳастанд ки 1089 ҷиноят содир шудааст ва ки ин ҳам назар ба соли гузашта 2006 ҷиноят зиёд аст. асосан кадом ҷиноятҳо ҳастанд? асосан ҷинояти қаллубӣ аст, қисми зиёди ҷиноятҳо ҷинояти дуздӣ аст. дар соли сифарӣ гардида 72 нафар ба хариду фурӯши ҳамин одам гирифтор шудагӣ ҳастанд, вале таҳлил кардагӣ нестанд ки чанд нафари онҳо бо роҳи фиреб бурда шудагӣ. Локин ба ҳамагон маълум аст ки агар ки мо вақте ки таҳлил мекунем, яке аз ҳамин омилҳое ки ба занфурӯшӣ даст задагӣ ҳастанд, ин аз роҳи қаллобӣ ва бо роҳи фиреб бурдани духтарон ба ҳамин роҳ аст. ин зиёд аст маълумаҷон ё ки кам нисбат ба соли гузашта? ҳамон теъдоди ки имрӯз аз ҷониби занони бадахлоқ ба хайд гирифта шудагӣ аст, умуман ба масъалаҳо ё ин ки омилҳо ҷудо кардагӣ нест. қочоқ масалан зиёд аст ё не 77? 72 нафар нисбати соли гузашта зиёд аст.